Ин ҷо маҳаллаи Офтоблиқои ҷамоати деҳоти Зиракии шаҳри Кӯлоб мебошад. Мо хоне ҳастем, ки аз ҳамин майдон беҳтарин паҳлавонҳои нағза мебинем. Аз ҳама рақиби пурқуввати ман ин Суро Муҳаммадиев буд. Стадионое ки мебине, ҳавасмон мекунаву ҳаракати гӯштин гирифтанаро. Аз саҳарӣ барвақт одамон ба мавзее, ки он ҷо бояд мусобиқа баргузор мешуд, меомаданду меомаданд. Ин ҷо маҳаллаи Офтоблиқои ҷамоати деҳоти Зиракии шаҳри Кӯлоб мебошад. Тавре ҳоло мушоҳида мекунем, дар ин ҷо ҳазорҳо ҳазор одамон ҷамъ омаданд, ки то гӯштини миллиро умуман тамошо кунанд. Яъне имрӯз дар ин ҷо гӯштини миллӣ бо иштироки ҳазорҳо мухлисон баргузор мешавад. Дар ин гӯштини миллӣ паҳлавонон аз минтақаҳои гуногуни ҷумҳуриямон, аз ҷумла аз шаҳри Душанбе, аз вилояти Хатлон, Бадахшон ва дигар манотиқи кишварамон иштирок доранд ва намоиши имрӯзаи мо роҷеъ ба ҳамин чорабинӣ бахшида хоҳад шуд. Гӯштини миллӣ дар деҳаи Офтоблиқои шаҳри Кӯлоб бо риояи анъанаҳои хоси ин риштаи варзиш, иштироки паҳлавонони шинохта ва ҳазорон нафар дилбохтагони варзиши суннатӣ бо шукӯҳу шаҳомати хоса ташкилу роҳандозӣ карда шуд. Дар як гӯшаи майдон собиқадарони соҳа ва кӯҳансолон бо умеди тамошои гӯштини зебо ба ин ҷо омода буданд. Мо ҳозир тамошо омадем, беҳад гӯштини нағз, ҳама ҷош дафаратка кардагӣ, маърака беҳад хушрӯ гузашта шудааст. Дар ёшида гӯштингирӣ мекардем. Ҳозир ма дар 85-ум я омадам тамошо, бо гуфтем, ки қадимаро аёд кунем, ай пештар да ҳозир бо беҳтарин шуда, одамо бисёр омад, тамошобино бисёр шуда, ҳама бисёр нағз. Умаралӣ Оқилов ва Назир Саидов беш аз 80 сол умр дорад. Бо тамошои саҳнаҳои гӯштини паҳлавонон гузаштаи худро ба хотир оварданд, ки чӣ гуна дар давраҳо барои тамошо ба гӯштингирӣ мерафтанд. Гӯштингирӣ мо барори кор аз ҳамаи ҳамин паҳлавонон мекунем, ки Худо ақли иқбол шофтаву ҳамин гӯштини миллӣ, гӯштини миллии тоҷикӣ дар ҳақиқат дар инҷа бисёр хушрӯ ва тинҷу амонӣ гузарад. Мо ҳами ҳамаша, пиру ҷавона, кадоме ки бошад, бароя мо мегӯем, ки барори кор, тани саҳат ба ҳамин. Ба ҳамин гӯштингирҳо ҳамашон муваффақиятҳои нав ба нав орзу дорем, ки тинҷиву амонӣ, сулҳу салоҳ дар мамлакатамон бошад, сериву пурӣ Парвардигор ато кунад. Дар соли ҷорӣ либоси нави гӯштини миллӣ аз ҷониби Федератсияи гӯштини миллии гӯштингирӣ тасдиқ гардида, аксари мусобиқаҳо бо ин сару либос ба роҳ монда шуд. Дар мусобиқаи имрӯза низ аз ҷониби раиси Федератсияи гӯштини миллии минтақаи Кӯлоб Исфандиёр Хоҷаев, ҳамчунин ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Корез беш аз 20 адад сару либоси варзишӣ ба варзишгарону меҳмонон ва кумитаи тадорукот тақдим гардид. Ҳамчун рамзи эҳтиром нахустин либосҳои варзишии гӯштини миллӣ ба ҷоизадори бозиҳои олимпии Пекин 2008 Расул Боқиев ва сарпарастони мусобиқа тақдим гардид. Дар ин чорабинӣ паҳлавони шинохтаи тоҷик Расул Боқиев ба ҳайси сардовар рафти ҳунарнамоии варзишгаронро доварӣ мекард. Нахустин шуда ба майдони гӯштингирӣ варзишгарони вазнҳои сабук, яъне наврасону ҷавонон даъват гардида, бо ҳам қувваозмоӣ карданд. Баъди ҳар як ғолибият паҳлавонони наврас қадрдонӣ гардиданд. Зиёда аз 50 солае, ки ман муаллими тарбияи ҷисмонием. Ҳамаи гӯштинода ман ҳастам. Устоди спорти СССР, устоди спорти Тоҷикистон, чандин кара чемпиони республика дар ҳамин намуди гӯштини миллӣ. Давраи мо дар дзюдо, самбо кам буд, набуд самбо, дзюдо, баъд самбо омад. Чемпиони вилоят шудем, шаҳр шудем, тамом дия. Дар гӯштинои дарвешона мегуфтанд, наврӯзиҳода бисёр иштирок мекардем, мебиромадем, дар майдон мешиштем, бармонда меомаданд, мешиштанд, ё ки мегуфтанд, табақ мемонданд, мерафтем табақ, ина як табақ. Мисол, ӯ даврада мошин набуд, инами гов буд, гӯспанд буд, инами ана хай қолин буд, намад мемонданд, инами чойно ки пиёла. Ина ҳамиҷа гӯштин гирифтагием, як и солҳои пеш буд, даврада хай ки солш ба ёдам нест, ҳамиҷа гирифта бо як паҳлавони ванҷӣ, ин ҳамиҷа гирифтагием. Хай, хушбахтона мо зафар ёфтем. Ҳамиҷа муқоисааш аз замин то осмона. Оле ман ягон вақт мегӯм, ки мо дар Али паҳлавон буд, Вали Раҳмон паҳлавон буд, аз колхози Шаталем. Агар мешидан, о, ба назарам, ки тай мошин мемонданд, ҳамаи чиза мошина мегирифтанд. Ҳозир бибин, ки чӣ хел хушрӯ меои, мошинай, қолинай, тамоми лавозимоти хоҷагит ҳастай, мегирӣ, мерай. Чун мусобиқаҳои қаблӣ, духтарон низ дар майдони гӯштингирӣ қувваозмоиҳои ҷолибу диданӣ нишон дода, табъи дили мухлисону ҳаводорони гӯштини миллиро шод гардониданд. Ҳамин тариқ, баъди пайваста ғолиб омадани Шоҳида Қаландарова ва Аҳлия Муъминова бар рақибон, яке аз шоҳҷоизаҳо, автомобил, миёни ин ду чеҳраи ҷавону умедбахш гузошта шуд. Рақобати ин ду варзишгар барои шоҳҷоизаи аввали мусобиқа тӯлонӣ идома кард ва дар ниҳоят қувваозмоии дуранг анҷом пазируфт. Мухлиси он ҳастем, ки дар ҳамин гӯштин беҳтарин паҳлавоно барояд. Мухлисон аз тамоми гӯшаву канори ҷумҳурӣ омада. Хоҳиш дорем, ки боварӣ дорем, ки гӯштини беҳтарин мешавад, гӯштини беҳтарин зида мегзарад. Давре буд, ки паҳлавоно барои ним метр чиз гӯштин мегирифтем мо, барои як калут, барои як пиёла мегирифтем, барои як коса мегирифтем. Даври мо дар солҳои 70, 75 ҳамин қабл буд. Ана бинен, ки чӣ қадар пешравиро бинен. Шукри давлата кунанд, шукри тинҷи, амонии давлата кунанд халқ, барое ки тинҷӣ ҳаст, ҳамин маъракаҳо ҳаст. Устоди варзиши собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ Хайрулло Иззатов аз шаҳри Душанбе барои тамошои мусобиқаи гӯштини миллӣ ба шаҳри Кӯлоб омадааст. Мегӯяд, ки имрӯзҳо имкониятҳои хубе барои варзишгарони мо ба вуҷуд омадаанд, то биомӯзанду тамрин кунанд ва малакаи варзишии худро боло бардоранд, зеро то кунун дар кишвар толору варзишгоҳҳои зиёде сохта шудааст, ки ҷавонон метавонанд дар он тамрин намоянд. Ҳамин даври мо дига буд, даври ҳозирада и бин, чӣ қадар Худои таоло дода ризқу рӯзира. Тамоми гӯштино меравӣ, ай ҳамин бузу буғзолаву гӯспанду гову аспу шутур. Бачаҳо шукр кунанд, ки давлат мо ободай. Шукр, ин қадар толорҳои варзишгарӣ дар ҳаётмон бобомо надида буд. Шукронаи ватану ватандорӣ кунанд. Дуо мекунем, ки мамлакати мо тинҷӣ, амонӣ бошад. Вақте ки мо мегем фалон ҷо, аки дар майдон биромад, мебинем, ҳоз гуфта наметавонам. Агар як ҷода гӯштин мешид, мо паҳлавонои беҳтарин бисёр тайёр кардем, ба монанди мисол ки Сайфулло Азимов, мисол ки Зиёратшо Баротов. Хоб, ман ҳамин бо бигем. Алишер Азимов аз Кӯлоб, оли падари банда худи паҳлавони номӣ гузаштаги, мисол, чемпиони СССР, даври Шӯравӣ тайёр кардем. Аки бисёр бисёрай, лекин мо хоне ҳастем, ки аз ҳамин майдон беҳтарин паҳлавонҳои нағза мебинем, бо шинос мешем, бо маърифӣ мекунем. Дигар маъракоба мегӯем, ки доимо тинҷи амонӣ бошад, ягон каса дарди саршон, дарди сари фарзандора набинанд. Тинҷи амонӣ ҳамин ҳозир ин як беҳтарин дунёе барои тоҷик. Гӯштинҳои даврии баҳори имсола барои Фирдавс Насимов бо барор омад. То ин мусобиқа дар чорабиниҳои наврӯзии имсола худро хеле хуб нишон дод. Фирдавс дар рақобати имрӯза аввал соҳиби як уштур гардиду омодагии худро барои рақобатҳои дигар идома дод. Имрӯз дар шаҳри Кӯлоб мусобиқаи гӯштини миллӣ баргузор гардид. Ман дар ин ҷо болои се рақиби худ аз боло гаштам. Хушбахтона, дар имсол барои ман хеле соли хуб буд. Дуюм маротиба аст, ки ман дар шаҳри Кӯлоб озмоӣ менамоям ва сазовори автомобил мегардам. Ҳамин тариқ, Фирдавс Насимов дар ин рӯз баъди ғолиб омадан дар се рақобат барои яке аз шоҳҷоизаҳои мусобиқот бо Суҳроб Маҳмадиёв аз шаҳри Ваҳдат нерӯсанҷӣ кард. Набарди ин ду паҳлавон чандон тӯлонӣ идома наёфт. Бо як партофти зебо Фирдавс Насимов ғолибиятро ба даст овард ва соҳиби яке аз шоҳҷоизаҳо гардид. Барои автомашина бо ҳарифи пурқуввати худ аз шаҳри Ваҳдат буд, Суҳроб Муҳаммадиев, ӯро мағлуб намудам ва сазовори автомобил гаштам. Имрӯз дар ин аз ҳама рақиби пурқуввати ман ин Суҳроб Муҳаммадиев буд, ки ӯ, бале, ман соли гузашта бо ӯ дар ноҳияи Темурмалик дар Кангирд гӯштин гирифтам ва мағлуб гаштам ва имрӯз, бале. Дар айни авҷи мусобиқа бародарон Хуршед ва Ҷаҳонгир Маҷидовҳо барои рақобат кардан ба майдон омаданд. Дар чанд рақобат Ҷаҳонгир пирӯз омад. Мо хурсанд аз он ҳастем, ки дар шаҳри Кӯлоб чунин як мусобиқаи боҳашамат баргузор гардид ва мо варзишгарон тавонистем тамринҳои худро, қувваи худро дар ин мусобиқа бисанҷем. Ва имрӯз ман ду се то қувваозмоӣ кардам, ба яке ғолиб омадам, ба яке чӣ шуд, дранг шуд, мусовӣ шуд ва боз мехоҳам, ки барои шоҳҷоизаи ин мусобиқоти бонуфуз қувва озмоям. Дар идомаи мусобиқа барои яке аз шоҳҷоизаҳо ду паҳлавони номдори тоҷик Ҷаҳонгир Маҷидов ва Ҳақназар Назаров майдондорӣ карданд, ки набарди ин ду паҳлавон якранг анҷом ёфт. Дар ин мусобиқот мо метавонем, вақте ки мусобиқотҳои дараҷаи байналмилалӣ 1-2 моҳ баъд ҳастанд, мо метавонем дар ин мусобиқаҳо қувваозмоӣ кунем, иштирок кунем, қувваи худро бизанем. Вақте ки мусобиқаҳои ба мисоли чемпионати Осиё, чемпионати ҷаҳон бошад, мо бояд тайёрии худро ҷиддӣ дида дар он ҷо иштирок кунем. Имрӯз мусобиқа дар сатҳи олӣ баргузор гашта истодааст. Хеле мо мебинем, ҳоли давом дорад, се шоҳҷоиза дига боқӣ мондааст. Ман ба паҳлавонҳои ҳамин шаҳру ноҳияи вилояти Хатлон қувваозмоӣ намудам, бо яке мусовӣ ва дигареро ғолиб омадам. Дар ин мусобиқа чор автомобил барои рақобатҳои паҳлавонон ҳамчун шоҳҷоиза гузошта шуда буд. Шоҳрух Амирхонов ва Фарҳод Шейхов низ барои шоҳҷоиза бо рақибон майдондорӣ карданд, ки дар ду ҳолат майдондории ин ду паҳлавон якранг анҷом ёфт. Дар идомаи рақобатҳо Амирҷони Насим Бар Эраҷ Абдуллоев, Шарифҷон Назриев бо Балаҷонбеков ва Хуршед Маҷидов ба Носир Шерхонов ғолиб омада, шоҳҷоизаҳоро моли худ сохтанд. Рақиби якуми ман аз шаҳри Кӯлоб буд, ки ман онро бо тариқи дар гӯштини тоҷикӣ ҳалол мегӯянд мағлуб намуда, ва рақиби дуюминам аз Суғд буд, ки бо он ничья кардам ва дуранг кардем, ва бо Ҷаҳонгир Маҷидов дуранг карда, бо шоҳҷоиза бо рақиби варзобиам Эраҷ Абдуллоев мубориза бурда, сазовори шоҳҷоиза гаштам. Ман дар шаҳри Иркутски Федератсияи Россия тамрин мекардам тӯли як сол. Дар он ҷо тамринҳо хеле вазин буд ва заҳмат кашидем, кӯшиш кардем ва соҳиби шоҳҷоиза гаштем. Ва ман миннатдории худро бо клуби Ҳоҷи Шариф мерасонам, ки ба мо ҷавонон чунин дастгириҳо мекунанд ва мусобиқаҳо сафарбар мекунанд, ва берун аз Тоҷикистон мураббӣ оварданд, ки бо номи Давид Габаизе ман таҳти роҳбарии он тамрин карда ва чунин дастовардҳо ноил гаштем. Ман миннатдории худро ба ташкилкунандагони ин мусобиқот мерасонам, зеро барои мо варзишгарон чунин як нави гӯштин, як ҷоизаҳои бузургро гузоштанд, ва ман хурсандона имрӯз соҳиби шоҳҷоизаи яке аз шоҳҷоизаҳо гаштам. Албатта, ин барои роҳбаландии мо барои дар мусобиқотҳои оянда ин хеле хуб мебошад. Албатта, ин ҷо рақобатҳо хело зиёданд, барои мо ҳам хуб мешавад, зеро дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳарифони ба мисли ин варзишгарон пурқувват ҳастанд, ва ин сеюмин мошини ман дар соли 2021 мебошад аз гӯштинҳои миллӣ. Дар ин ҳамоиши варзишӣ беш аз 20 000 мухлисону ҳаводорони гӯштини миллӣ аз субҳ то бегоҳ зиёда аз 50 рақобатҳои ҷолибу диданиро дар се майдон тамошо карданд. Баъди ҳар як ғолибият паҳлавонон аз ҷониби садорати кумитаи тадорукот бо тӯҳфаҳои пулию молӣ сарфароз гардонда шуданд. Ҳамин тариқ, шоҳҷоизаи аввали мусобиқа насиби паҳлавони тоҷик Фирдавс Насимов гардид. Пас он паҳлавонон Хуршед Маҷидов, Шарифҷон Назриев, Амирҷони Насим низ соҳиби шоҳҷоизаҳо, яъне автомобил гардиданд. Солҳои пештар солимтии мукофотҳо ин қадар бисёр набуд: буз, гов, гӯспанд, асп ва дигар. Ҳозир 10 баробар ба он дунё бисёртар шуда, ки аз мошин саркарди тамоми чизои хоҷагидориро дар солимҳо мукофот мемонанд. Ягон 100 баробар аз даври шӯравӣ гузашта гӯштин. Ҳозир ҷавонон, паҳлавононро аввал ба зораву зурӣ меовард, ҳозир худаш бо иштироки худаш дар майдон баромада, ҳарифи худашро ёфта, ба онҳо ҳамроҳ шуда, гӯштини рафиқона мегиранд бо интизом. Ягон ҷанг ҷалнон нест, ҳама одамҳоро гӯш мекунанд, тамошобинон ба завқ. Агар боронам бошад, ки аз ҷояш ноҷунбида, интизомро вайрон накарда, тамошо карда, бисёр маъракаҳо зебову хуб мегарданд. Се ҳарфи худ аз боло карда, сазовори шоҳҷоиза автомошинаи Мазда гаштам, ва ман кӯшиш мекунам, ки тамринҳоро зиёд карда, берун аз Тоҷикистон баромад карда, парчами Тоҷикистонро дар сатҳи ҷаҳонӣ баланд бардорам. Ва ба сарпарастони ин мусобиқа гуфтаниам, ки ба мо чунин ҷавонон ин мусобиқаро дода, ба онҳо миннатдории худро баён менамоем.